Нахуст офариниш хирадро шинос, нигаҳбони ҷон асту они сипос. Дуруди фаровон ба якояки шумо, бинандаҳои азизу арҷуманди телевизиони Синамо, хосатан он нафароне, ки пайгирӣ аз шоу барномаҳои зеҳнӣ мекунанд. Мавсими чаҳоруми барномаи интеллектуалии «Мизони хирад» аст манзури шумо ва ёдовар мешавем, дар ин барнома савол барои дарёфти калима пешниҳод мегардад. Барномаи мазкур ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади арҷгузорӣ ба таъриху фарҳанг, забони давлатӣ, синамои миллӣ ва дастгириҳои пайвастаи Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон манзури шумо мегардад. Имрӯзи имсоат, дӯстони иззатманд, дар барномаи мо як гурӯҳи хоҳишмандон, донишҷӯёни донишгоҳҳои мухталифи мамлакат омаданд ва мехоҳанд дар ҳамин майдон рақобати зеҳнӣ дошта бошанд ва донишу маҳорати хешро дар ҷустуҷӯи калимаҳо бисанҷанд. Ҳама иштирокчиёнро ба шоу барномаи зеҳнии «Мизони хирад» хайрамақдам мегӯем. Хуш омадед! Ва акнун дар оғози барнома аз сарбони даста хоҳиш мекардем, як муаррифии кӯтоҳ дар бораи гурӯҳе, ки имрӯз ба барнома омаданд, дошта бошанд. Марҳамат. Банда Достон Набиев ҳастам, сарвони ин гурӯҳ ҳастам ва якчанд нафар аз шахсоне, ки дар ин ҷо ҳузур доранд, аз манотиқҳои гуногуну аз донишгоҳҳои кишвар омадаанд, ҷамъ шуданд, то донишу малакаву маҳорати худро имрӯз дар ин барномаи хеле ҳам ҷолибу диданӣ санҷад. Абдулхайр аз Донишгоҳи омӯзгории Ҷумҳурии Тоҷикистон, Оминабону аз Донишгоҳи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Алиҷон низ аз Донишгоҳи миллӣ, Мунисабону аз Донишгоҳи миллӣ, Сиёвуш аз Донишгоҳи миллӣ, Марҷонабону аз Донишгоҳи омӯзгорӣ ва Сулаймон бошанд аз Донишгоҳи миллӣ. Бисёр хуб. Ва фикр мекунам, ки якояки шумо ин барномаро пайгирӣ мекардед, тамошо менамудед, бо шартҳои барнома ошноӣ доред. Ва акнун мехостам доир ба таътил суҳбат кунем, яъне таътил чӣ гуна паси сар шуд? Махсусан дар таътил ба хондани китобҳо машғул будем. Шахсан ман дар ҳамин даврони таътил як маротиба китоби тоҷикони аллома Бобоҷон Ғафуровро бевосита тӯҳфаи тӯҳфаи Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳар як хонадони тоҷик буд, мутолиа намудем. Хуб, чӣ бардоштҳое ҳосил шуд аз ин китоб? Бозам рафтем ба таърихи миллати тоҷик, дубора огаҳӣ аз таъриху фарҳанг воқеан завқи дигар мебахшад ба ҷавонон, то ин ки беш аз пеш ба мутолиа ҷалб шаванд. Бале, ин иқдоми навбатии Пешвои муаззами миллат ҳар як шаҳрванди кишварро водор менамояд, ки ба омӯхтани таърихи миллати худ, давлати худ, ба аз худ кардани арзишҳои умумимиллӣ диққати хеле аввалин дараҷа диҳанд. Бардоштҳо аз ин китоб бисёр аст. Масалан, ҳам аз ҷиҳати таърихӣ, ҳам аз ҷиҳати, масалан, мо фарҳанги миллати худро, таърихи миллати худро, масалан, мо дар асрҳои қадим, масалан, асрҳои қадимтарин, қадим, миёна ва ҳозир, масалан, мо муқоиса мекунем, ки дар давраи қадимтарин чӣ хел будем, дар давраи қадим чӣ хел шуд осиё, дар даврони, масалан, миёна чӣ хел шудем мо ва ҳозир мо дар кадом сатҳ қарор дорем. Бисёр хуб. Ва боварӣ дорем, якояки шумо, чун дар ин ҷо ҳузур доред, таътилро бесамар истифода набурдед ва бевосита хондед асарҳои гуногунро ва имрӯз низ дар барномаи мо бо як тайёрии ҷиддӣ омадед. Дар барномаи «Мизони хирад» савол барои дарёфти калима пешниҳод мешавад, бори дигар ёдовар мешавем. Ва ин барнома аз се давр иборат аст. Даври аввал даври интихобӣ ном дорад. Мо дар ин бахш ҳафт савол пешниҳод мекунем. Аз шумо касе пешдастӣ мекунад, ба донишу маҳорати хеш такя мекунад ва ба миқдори зиёди саволҳо, аниқтараш ба ду саволӣ, посухи дурусту дақиқ пешниҳод мегардонад, ба даври дуюми барнома роҳхат мегирад. Дар даври дуюм мо ба се нафари интихобшуда се саволӣ пешниҳод мекунем. Ҳар он нафаре, ки ба миқдори зиёди саволҳо нисбати дигар ҳамтоён посухи дақиқ пешниҳод мекунад, ба даври ниҳоӣ роҳхат мегирад ва дар даври ниҳоӣ ба ӯ чаҳор савол пешниҳод мекунем. Дар сурати посухи дуруст пешниҳод гардонидан ба чаҳор саволи барномаи мо, соҳиби диплом роҳхат мегиранд ба маркази забономӯзии «Меҳвар» ва дар он ҷо муддати 3 моҳ таҳсили ройгон забонҳои хориҷӣ ва фанҳои дақиқро аз худ мекунанд ва инчунин ана ҳамин ҷомро, ки бевосита то ба имрӯз ягон нафар, ягон иштирокчии мо ба даст наовардааст. аз они худ мекунад. Боварӣ дорем, ки чунин иштирокчии фаъол дар миёни шумо ҳаст ва шумо беш аз пеш кӯшиш мекунед, сари дониши хеш такя мекунед ва ҳар чӣ ки дар дил аст, ҳар чӣ ки дар зеҳнатон аст, дар ҳамин майдон назди миллионҳо мардуми тоҷик нишон медиҳед. Ба якояки шумо мо барор мехоҳем. Ҳамин тавр, дӯстони иззатманд, даври аввали шоу барномаи интеллектуалии Мизони хирадро барои интихоби се иштирокчӣ оғоз мекунем. Саволи аввал чунин аст: шамшер тобистон калима аз чор ҳарф иборат аст, номи мардонаро низ ифода мекунад ва ҳатто номи нависандаи тоҷик, сценариянависи синамо, барандаи ҷоизаи давлатии Тоҷикистон ба номи Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ мебошад. Филмҳои офаридаи ӯ «Ҳарф бизан, поизам», «Пете», «Чоре» ва ғайра дар фестивал озмунҳои байналмилалӣ, масалан, дар кинофестивали Кани Фаронса соҳиби ҷоизаҳо гардиданд. Васвасаҳои зикрвай, таронаҳои хоки Парниён, Падруду пайғом, Доғҳои офтоб ва Ситораҳои сари танурро ба таб расонидааст ва ҳамчунин аз рӯи асари Ситораҳои сари танур филми бисёр ҷолибе низ таҳия шудааст. Акнун шумо бигӯед, ки ин кадом калима аст. Мо гуфтем, калимаи мазкур аз чор ҳарф иборат аст. Бо қиссаи зебову дилангезаш Ситораҳои сари танур чун нависандаи навпардоз дар адабиёти тоҷик маҳбубият дорад. Филми Ситораҳои сари танурро тамошо кардед? Кардед. Охир бевосита ҳамин нафар дар баробари он ки филмномаи ҳамин филмро навиштанд, инчунин филми мазкурро коргардонӣ карданд. Адиби бисёр навпардоз, тозаҷӯй буданд. Чӣ ном доштанд? Калима, гуфтем, аз чор ҳарф иборат аст. Мирзо Турсунзода. Мирзо Турсунзода мегӯянд. Мутаассифона. Падруду пайғом, Ситораҳои сари танур, Дурӯғи сафед, Васвасаҳои зикрвай. Сайф. Сайф Раҳимзоди Афардӣ, ба ифтихорашон каф мекунем. Воқеан, охирин калимаи сайф буд. Бале, як иштирокчии мо аллакай як ҷавоби дуруст доранд. Ба як саволи дигар посухи дуруст пешниҳод гардонанд, пас ба даври дуюм роҳхат мегиранд. Саволи навбатӣ: зарар, хисорот калима аз чор ҳарф иборат аст. Балову осебе, ки гӯё аз ҷину парӣ ба одамон мерасида бошад. Зарару осеб расонидан, зарар дидан, хисорот мебинед ва боз балову осебе, ки гӯё аз ҷину парӣ ба одамон мерасида бошад, онро чӣ мегӯянд? Калима аз чор ҳарф иборат аст, мо гуфтем. Сиёҳӣ. Калима аз чор ҳарф иборат аст. Зиён бошад. Зиён мегӯянд, яъне аз ҷину парӣ ба одамон зиёне мерасад, ҳамин хел? Бале. Бале мегӯянд. Дар пардаи дил бош ту хомӯш, дар ин ҷо даркаш ту забонро, ки забони ту зиён аст. Ба ифтихорашон каф мекунем. Воқеан ҳамин калимаи зиён буд. Фоида, манфиат, нафъ калима аз се ҳарф иборат аст. Инчунин калимаи мазкур маънии додгоҳро ифода мекунад. Суд. Суд гуфтаанд, яъне фоида, манфиатро суд мегӯянд. Дар ишқи ту бар умеди суде сад бор маро зиён расидааст. Бале, ба ифтихорашон каф мекунем. Се иштирокчии мо як ҷавоби дуруст доранд. Дигар иштирокчиён низ фаъол бошед. Стипендияи байналмилалии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ ном дорад? Калима аз 13 ҳарф иборат аст. Стипендияи байналмилалии дурахшандагон. Дурахшандагон. Дурахшар нахандад ба вақти баҳор, ҳамоно нагиряд чунин абрзор. Ба ифтихорашон каф мекунем. Воқеан, ин калимаи дурахшандагон буд. Тарс, ҳарос, хавф, хатар. Калима аз се ҳарф иборат аст. Кӣ ҷавоб дорад? Бим охир зи бими ҳалокат ҳама марду зан намуданд тадбири тарки ватан. Ба ифтихоратон каф мекунем. Дар ҳақиқатам ин калимаи бин буд. Чаҳор чиз мардро табоҳ кунад: меҳтаронро бахилӣ, яъне бузургонро, олимонро уҷб, яъне ғурур, ва занонро бешармӣ, ва мардонро чӣ? Калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Гапе аз ҳақиқат ва савоб дур аст, кизб мегӯям боз. Ғурур. Гуфтем ғурур. Ғурур яъне олимонро уҷб. Ҷоҳилӣ. Ҷоҳилӣ мегӯянд. Гуфтем гапи аз ҳақиқат ва савоб дур аст, инсонро табоҳ мекунад. Касе аз он амал обрӯ намеёбад, обрӯ нагирифтааст то ба имрӯз, ва доимо ин хислат дар фарҳанги мардуми тоҷик мавриди мазаммат қарор медиҳад. Гуноҳ гуфтанд инҷо. Ҳамин амал худ гуноҳ аст, табоҳ мекунад моро. Фиреб, яъне найранг, ҳила, макр мегӯянд. Мутаассифона. Дурӯғ. Дурӯғ. Безорам аз ин дурӯғ гуфтан, вин гавҳари бефурӯғ суфтан. Бале, ба ифтихорашон каф мекунем. Ду иштирокчии мо аллакай имконияти 100% пайдо карданд, то ин ки ба даври дуюм роҳхат бигиранд, ва ду иштирокчии мо як ҷавоби дуруст доранд. Бинобар ин ҳам акнун кӯшиш мекунанд дигарҳо дар якҷоягӣ бо шумо, то ин ки ба даври дуюм роҳхат бигиранд. Шумо имконияти бисёр хубе доред, то ба як саволи дигар ҷавоби дуруст пешниҳод гардонед, то бо ин ду нафар ба даври дигар роҳхат пайдо кунед. Омода шудан, тайёр будан, омодагӣ. Калима аз ҳашт ҳарф иборат аст. Муҳайёӣ, қобилият, лаёқат, тавоноӣ ва қудрати анҷом додани коре. Яъне шумо қобилият доред, лаёқат доред, то ин ки коре ки ба зиммаи шумо вогузор карда мешавад, аз уҳдаи он ба хубӣ бароед. Чӣ мегӯянд? Калима аз ҳашт ҳарф иборат аст. Ҳар касе тавоноӣ дорад, қудрат дорад, лаёқат дорад. Истеъдод. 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 Лашкари ӯро истеъдоде тамом набуд. Ба ифтихорашон каф мекунем. Дар ҳақиқатан се иштирокчии мо як ҷавоби дуруст доранд ва як саволи иловагиро мо дар миёни се иштирокчиамон мегузорем, то ин ки беҳтарин нафар, нафаре ки посухи дуруст пешниҳод мекунад, ба даври навбати роҳхат бигирад. Лақаби Хисрави Анушервон. Калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Лақаби подшоҳони сулолаи Сосониён баъд аз Анушервон. Яъне ин лақаб дар замони Анушервон пайдо шуд ва баъд ба сулолаи Сосониён ва баъд аз Анушервон ҳамин лақаб мерос монд. Пешдодиён. Мо гуфтем, калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Масалан, баъзе подшоҳонро Кай мегуфтанд, на? Ковуси Кай мегуфтанд. Хуб, Анушервонро чӣ мегуфтанд? Хисрави Анушервонро ҳамин калима низ бо ҳарфи К шурӯъ мешавад. Кайқубод. Мутаассифона. Хуб. Кисро. Кисро. Ба ифтихорашон каф мекунем. Дар ҳақиқатан ин калимаи Кисро буд. Ҳамин тавр, дӯстони иззатманд, даври интихобии шоу барномаи интеллектуалии Мизони хирад, аниқтараш даври аввал, ба анҷом расид ва аз ҳашт нафар донишҷӯёни бисёр фаъоле, ки имрӯз дар барнома иштироки хуб доштанд, мо се нафарро интихоб кардем. Се нафаре, ки бевосита ба донишу маҳорати хеш такя намуданд ва ба саволҳо ҷавобҳои дурусту дақиқро пешниҳод намуданд. Ба дигарон мегӯем, дилозурда нашавед. Ин барномаи шумо аст, ин минбари шумо аст. Боз дар нашрҳои баъдии барнома меоед ва бозам дар ҳамин майдон донишу маҳорати хешро месанҷед. Барои омаданҳоятон, дастгириҳоятон изҳори сипос ва аз ҷониби Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба шумо китобҳои хонданӣ тақдим мегардад. Бори дигар хуш омадед. Ин шоу барномаи интеллектуалии «Мизони хирад» аст ва мо дар даври дуюми барномаи зеҳниямон қарор дорем. Дӯстони азиз, ҳамин тавр мо аз 7 нафар иштирокчие, ки дар даври аввал бисёр ҳам бозии хуб нишон доранд, се иштирокчие, ки бевосита нисбати дигар ҳамтоён ба миқдори зиёди саволҳо посухи дақиқ пешниҳод карданд, интихоб намудем ва акнун фурсате ҳаст, ки бо ишон шинос шавем. То ҷой бо сарбони даста шинос шудем ва акнун бозам мехостем доир ба фаъолияти имрӯзаи донишҷӯӣ пурратар маълумот бигирем ва ҳамчунин бо иштирокчиёни дигар низ шинос шавем. Марҳамат. Банда Достон Набиев ҳастам, донишҷӯи Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ, ва ҳаминро баён карданӣ ҳастам, ки мо айни замон бисёр ҳам хушҳол ҳастем, бисёр ҳам аз худ розӣ ҳастем, ки дар ин барнома ширкат дорем, дар ин барномаи бисёр ҳам ҷолибу диданию, ва хитоб ба тамоми ҷавонон карда мегӯем, ки дар барномаҳое ки дар чунин барномаҳое, ки барои пешрафти Тоҷикистони азиз, барои пешрафти ҳар як илму маърифати ҷавонон дар замони ҳозира пешкаш мегардад, иштирок намоянд ва донишу малакаву маҳорати худро нишон диҳанд, сайқал диҳанд, то дар оянда барои ватани азизи худ, барои Тоҷикистони азизамон хизмате карда бошанд. Бо иштирокчии дигар шинос мешавем. Марҳамат. Омина Рустамова ҳастам, донишҷӯи курси якуми факултети журналистикаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон. Хуб, Омина, чӣ гуна буд интихоб шудан ва ихтиёр кардани касби рӯзноманигорӣ ва дохил шудан бевосита ба Донишгоҳи миллӣ? Тавсияи наздикон буд? Не, ман худам ин касбро аз хурдӣ нағз медидам, бисёр ҳам касби дӯстдоштаам буд. Ҳар рӯз барномаи ахборро бисёртар дӯст медорам, мехоҳам ба касби наттоқӣ бисёртар шавқ дорам ва мехоҳам дар оянда худро дар ин роҳ санҷам. Ин албатта интихоби худам буд. Падару модарам мехостанд, ки ман духтур шавам, вале инсон агар худ ба чизе ҳавасу шавқу ҳавас надошта бошад, дар он роҳ рафта наметавонад ва чизе ки дар дил дорем, онро бояд амалӣ кард. Пайи амалӣ гардидани орзуҳо бояд кӯшишу талош варзид. Чун ман соли 2016 дар назди Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон суханронӣ карда будам, он кас маро дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар факултети рӯзноманигорӣ дохил карда буданд. Бисёр хуб, ва мо фикр мекунем, ки ба он ҳама боварӣ ва он ҳама эътимоде, ки роҳбари давлат ба шумо доранд, шумо низ кӯшиш мекунед ва дар оянда яке аз мутахассисони варзидаи мо мешавед дар соҳаи журналистика. Албатта. Бо иштирокчии дигар шинос мешавем. Марҳамат. Абдулхайр Абдураҳмонзода ҳастам, донишҷӯи Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи устод Садриддин Айнӣ. Ба фикрам, Абдулхайр, аз хурдӣ орзу мекардед, ки муаллим бошед, ҳамин тавр, омӯзгор? Бале, ин аз сабаби оне оилаи мо таърихи беш аз як асраи омӯзгорӣ доштанд, муаллимӣ доштанд Бисёр хуб. ва ман ҳам ҳамин пешаро ихтиёр кардам. Бисёр хуб, аз ҳама кори пуршараф низ ҳамин аст. Бале. То ба дигарон таълим медиҳед, дигаронро дар роҳи илм устувор мегардонед, барои пешрафти зиндагиашон албатта дасти онҳоро мегиред. Ин хидмати бузурге аст. Бале, агар дар ҷаҳон навад омӯзгор шавад, тира аз бехирад рӯзгор. Бале. Бале. Хуб, акнун Омина, Достон ва Абулхайр, се иштирокчии бисёр ҳам фаъол. Акнун мо саволи аввалро аз кӣ оғоз кунем? Кӣ мехоҳад иштирокчии аввал бошад? Аз ман. Аз Абулхайр оғоз кунем. Мегӯянд, саволи аввалро ба ман пешниҳод кунед. Пас саволи аввал низ пешниҳод мешавад ба шумо. Шумо аспсаворӣ кардед борӣ? Метавонед, умуман ҷуръат доред ба болои асп савор шавед? Метавонем, аз уҳдаш. Метавонед. Асп, аспи тезрав, аспи тундрав. Калима аз шаш ҳарф иборат аст: қосид, пайк, номабар, тезфаҳм, зирак. Номи кӯҳе дар Эрон, ки оташкадаи маъруфи Барзин дар он воқеъ будааст. Ин калима маънии аспро доштааст, аспи тезравро доштааст. Боз аспи тундравро ифода мекардааст. Бубинем, ки як калима чӣ қадар маъниро дар худ дорад. Ин калима дар Шоҳномаи Фирдавсӣ бисёр серистеъмол аст, дар достони Зол ва Рудоба, дар достони Кова ва Заҳок. Шумо дар ихтиёр 10 сония вақт доред, то ин ки фикр кунед ва пас он ҷавоби ягонаи хешро пешниҳод гардонед. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Абулхайр, чӣ мегуфтанд? Ман Шоҳномаро ду маротиба мутолиа кардам. Бисёр Шоҳномаи хуб. Абулқосим Фирдавсиро. Назмӣ он асрӣ достонҳоро? Ба тариқи назм. Назм, бале, ба тариқи назм ду маротиба мутолиа кардам. Ҳифз ҳам кардед, ба фикр? Бале, медонам аз қиссаҳову ҳикояҳо, масалан, аз ҳамун достонҳо ман то ҳозир ба ёдам ҳаст, аммо Чун Шоҳнома хонда бошед, Абулқосим Фирдавсӣ ҳар як калимаро ишора мекунад. Калимаҳое, ки барои хонандаи мо то ҷои нофаҳм бошанд, онҳоро ишора мекунад ва шумо чун дар луғатҷо мекобед ва онҳоро зуд меёбед. Навкар. Навкар ҷавоби ягон аст. Наванде фиристод наздики Зол, баду гуфт: рав ҳамчу боди шимол. Ин калимаи наванд будааст. Наванд аспи тезрав, даванда ва ҳам боз навидоваранда, хабаррасонанда. Яъне як наванд, бубинем, ки чӣ қадар маъниро дар худ дорад. Саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Омина. Боре шоҳмотбозӣ кардед? Не. Метавонед аз уҳдаи намудҳои гуногуни варзиш бароед? Аз Дар баъзе кадом намуди варзиш лаёқат доред, метавонед дар ҳамон ба натиҷаҳои дилхоҳ бирасед? Давидан. Варзиши сабук, яъне давидан. Ҳамин хел, тақрибан чанд масофаро тай мекунед дар як дақиқа аз рӯи ҳисоби худатон? Ҳисоб накардам. Ҳисоб накарданд, вале бисёр завқ доранд, а? Як ронд дар бозии шатранҷ калима аз се ҳарф иборат аст. Шатранҷбозиро мо, яъне шоҳмотбозиро дар назар дорем. Зиёд кардани ҳосили қимор, зиёд кардани пули ба қимор мондашуда. Як байт аст: аз бозии филу шоҳ чун мондам дур, рух бар рухи ту мондаму ман мот шудам. Шояд мот. Шояд мот бошад, мегӯянд. Як рондро дар бозии шатранҷ мот мегӯянд. А михел, мутаассифона, ин калимаи дов буд. Як дов мегӯянд. Фаҳмида будед ин калимаро? Бале, дов парту мегӯям, хотир мегӯям. Бале. Охир саволи дигар пешниҳод мешавад ба Достон. Омехтани чизҳои камарзиш дар чизҳои пурбаҳо, якҷоя кардан, яъне ҳамчун тилло, нуқра, мушк, шароб ва ғайра. Омехтани чизҳои камбаҳо ба чизи пурбаҳо бо мақсади фиреб. Шумо кӯшиш мекунед барои ба даст овардани маблағ чизҳои камбаҳоро ба чизҳои пурбаҳо омехта кунед. Калима аз се ҳарф иборат аст. Беҳуш шудан, тазвир, макр, риёкорӣ, хиёнатро низ ин калима ифода мекардааст. Акнун шумо фикр кунед, ки ҳамин чизҳои камарзишро ба чизҳои пурбаҳо якҷоя карданро чӣ мегӯянд? 10 сония вақт дар ихтиёр доред, то ин ки фикр кунед. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Макр. Ҷавоби ягона ҳамин аст? Бале. Ҳамин аст, мегӯянд. Хуш бувад, гар маҳаки таҷриба ояд ба миён, то сияҳрӯй шавад ҳар ки дар ӯ ғаш дорад, гуфтаанд. Ғаш мекардаед шумо, ба фикрам, медонист. Дар химия, Дар ихтисоси ман химбиолог аст, яъне ки ана моддаҳои ғашдор, яъне ки дар таркибашон моддаҳои ғализ доранд. Бале, чизҳои камбаҳо. Бале, камбаҳо, бале. Ана масалан алюминий, мисол, ҳамин металлҳоро вақте ки истеҳсол мекунанд, аммо аввал ғашшона ҷудо мекунанд, баъдан онҳоро дар вай мегиранд. Ҳеҷ гап не. Хуб, саволи навбатӣ боз мо бармегардем ба Абулхайр. Савол чунин аст, Абулхайр: сапедии субҳ, сапедадам, бомдод, субҳдам. Аллакай торикии шаб мераваду ва рӯз фаро расида истодааст. Ҳамонро чӣ мегӯянд? Калима аз чор ҳарф иборат аст. Номи ҷашнвораи байналмилалии синамоӣ. Сабоҳ. Сабоҳ мегӯянд. Сабоҳ. Сабоҳ, сабо, яъне ҳарфи ҳе нест. Ҳамин хел. Чор ҳарф дедку. Чор ҳарф, чор ҳарф. Тағйир намедиҳем саборо, яъне сапедии субҳро, сапедадамро, бомдод, субҳдамро сабо мегӯянд, сабо мегӯянд. Тамом, тағйир намедиҳем дигар. Дар вақти саҳар худ гуфтам, вақти фаҷр наздик шуд ва он чӣ Абумаҳмуд гуфт зоҳир нагашт. Ҳеҷ гап не. Суоли навбатӣ боз пешниҳод мешавад ба Оминабону. Номи яке аз подшоҳони Сосонӣ, калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Номи падари Нӯширвон, қисмати номи яке аз ноҳияҳои вилояти Хатлон, калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Чӣ будааст, Оминабону? Темур. Темур, яъне номи подшоҳи Сосонӣ буд Темур. Хулоса, шумо барои фикр кардан 10 сония вақт дар ихтиёр доред. Оминабону, вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Оминабону, чӣ мегуфтанд? Қубод бошад. Қубод? Бале. Яъне Қайқубодро шумо дар назар? Бале. Мегӯянд, ҳамин хел буд номи падари Нӯшервон Қубод. Кадом қисмати номи кадоме аз ноҳияҳои ноҳияи Қубодиён ҳаст. Қубодиён аст ё Қубодиён? А, Қабодиён. Қубодиён, а? Қубодиён ё Қабодиён ҳам хел мегӯянд, як ноҳия аст. Хуб, гузинаҳои дигар доред, вариантҳои дигар, ё ягона ҳамин аст? Не, ҳамин аст. Номи падари Нӯширвон Қубод буд, яъне ҳамин хел? Бале. Тағйир дигар намедиҳем. Ба гӯш андараш ном гуфто Қубод, ҳаме хонд шерӯи фархуннажод. Ба ифтихорашон каф мекунем. Дар ҳақиқат ҳам ин калимаи Қубод буд. Достон, савол чунин аст: амири об, мутасаддии тақсими об, сардори об, калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Хусусан ин калима дар асрҳои 19 ва 20 бисёр, бале, бисёр серистеъмол буд. Масалан, аз намояндагони миллати тоҷик бисёри нафарон ба ин кор ҷалб мешуданд ва онҳоро бо як калима чӣ мегуфтанд? Калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Бевосита ба кори обёрӣ, кушодани заминҳои навкорам машғул будааст ҳамин нафар. Барои дастрас намудани об ба аҳолӣ хидмати ин нафар бисёр барҷаста аст ва аз намояндагони миллати тоҷик дар нимаи дуюми асри 19 ва аввали асри бистум бисёри нафарон дар ин самт хизмати бисёр бузурге карданд барои аҳолии маҳаллӣ. Мироб. Мироб мегӯянд? Бале. Мироб. Ин ҷавоби ягона аст? Бале. Тағйир намедиҳем дигар? Ба ифтихорашон каф мекунем. Дар ҳақиқатам ин калимаи мироб буд. Ин нафарро мироб мегуфтанд. Саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Абулхайр. Абулхайр, савол чунин аст: баланд, бузург, калима аз шаш ҳарф иборат аст. Қаторкӯҳест дар бахши шимолии Эрон, чӣ гунае ки ба Абулхайр фақат кӯҳҳо омада истоданд. Ин калима дар Шоҳномаи Фирдавсӣ дар зиёд истифода шудааст, хусусан дар достони Фаридун ишора ёфтааст. Ва кӯҳест, ки бевосита дар ҳамин ҷо Фаридун обутоб меёбад ва ба паҳлавони тануманде табдил меёбад. Номи кӯҳи аз ҳама маъруф. Ҷавоб ҳаст. 10 сония вақт дар ихтиёр доред. Абулхайр, вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Арбуз. Чӣ аст? Чӣ аст ҷавоб? Арбуз. Албурз. Албурз кӯҳ. Бале, бале. Албурз кӯҳ, маро рафт бояд ба Албурз кӯҳ, ба коре ки бисёр дорад шукӯҳ. Ба ифтихорашон каф мекунем. Дар ҳақиқат билохира баъди ҷустуҷӯҳои зиёд Абулхайр посухи дуруст пешниҳод карданд. Омина, калонтар, бузургтарро боз чӣ мегӯянд? Калима аз шаш ҳарф иборат аст. Арбоби деҳа калонтари деҳ мегӯянд боз, ва ҳамчунин саис, нигаҳбони чорпоён, махсусан аспон. Дар ихтиёр 10 сония вақт доред. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Ҷавоби ягона чи аст? Нигаҳбони аспҳоро саис низ мегӯянд, вале ин чор ҳарф аст. Саис, нигаҳбони чорпоён, махсусан аспон. Бале. Боз гуфтем калонтар, бузургтар, калима аз шаш ҳарф иборат аст. Меҳтар. Меҳтар. Тағйир Не. намедиҳем дигар, мегӯянд. Дар достони Кова ва Заҳоки Фирдавсӣ чунин омадааст: дили меҳтар аз роҳи некӣ бибурд, ҷавон гӯш рафтори ӯро супурд. Ба ифтихорашон воқеан калимаи меҳтар буд. Саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба достон. Моддаи хушбӯи сафедтоби тақрибан беранг, ки дар тиб кор фармуда мешавад. Калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Номи чашмаи афсонавӣ дар биҳишт, номи яке аз амирони золим дар Шоҳнома, Рустам ӯро куштааст. Бале, номи яке аз амирони золим будааст. Чӣ гунае ки ихтисоси Абулхайр агар химия бошанд, вале саволҳои мо бисёртар ба шумо омада истоданд, яъне саволҳои вобаста ба химия. Мо гуфтем моддаи хушбӯи сафедтоби тақрибан беранг, ки дар тиб кор фармуда мешавад, камфара мегӯянд онро. Боз дар ихтиёр 10 сония вақт доред, достон, то ин ки фикр кунед. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Чӣ мегуфтанд? Ин рост гап, Афросиёб гаждаҳам. Нест ғайр аз шоми наумедӣ ба арзи муддао, дар нафас кофур гӯё чун саҳар дорем мо. Ин калимаи кофур будааст. Ҳамин тавр, дӯстони иззатманд, даври дуюми шоу барномаи зеҳнии Мизони хират ба анҷом расид. Бачаҳо дар ин давр бо истифода аз донишу маҳорати хеш бисёр ҳам бозии ҷолибу хубу намунаро пешниҳод карданд. Абулхайр тавонистанд ба як савол ҷавоби дуруст пешниҳод гардонанд, достон низ чунин, ва ягона бонуе ки дар ин барнома то ба ин давр омада расид, яъне Омина бону, тавонистанд ба ду савол посухи дуруст пешниҳод гардонанд. Ҳамин тавр Омина бону иштирокчии даври сеюми шоу барномаи зеҳнӣ Мизони хират мегарданд. Ба ду ҷавонписари мо, ки Дар ҳақиқат ҳам бозии бисёр хубу ҷолиб ва арзанда доштанд. Изҳори сипос мекунем ва аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба шумо сипосномаҳо ва аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони Синамо китобҳои воқеан ҳам хонданӣ барои пешрафти зеҳну дониши шумо тақдим мегардад. Хуб, акнун Достон ва Абулхайр, шумо худатонро аз дӯстатон кам надонед, шумо низ ғолиб ҳастед ва чӣ гуна андешаҳо ҳаст роҷеъ ба бозии имрӯза? Хостем донишу малакаи маҳорати худро нишон диҳем ва хело ҳам олӣ гузашт ва хело ҳам олиҷаноб гузашт. Мо аслан рӯҳафтода намешавем, чунки мехоҳем дар оянда низ зиёдтар кӯшишу талош диҳем, ки дар чунин барномаҳо иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардем. Ташаккури зиёд. Бале, хуб, Абулхайр, чӣ мегӯянд? Бешак, ин барномаи шумо агар ҳамон саволҳои Достон ба шумо мебудад. Хайр, ин насиб аст, тақдир аст. Мо ҳам аз саволҳое ки шумо пешниҳод кардед норозӣ набудем, саволҳои оддӣ буданд ва ин шахсан манро водор сохт, ки як бор дигар боз Шоҳномаро варақгардон намоям. Воқеан ҳам барномае ки шумо пешниҳоди тамошобинони телевизиони Синамо мекунед, дар рушди нерӯи зеҳнии онҳо, дар зиракии онҳо, махсусан дар зиракии сиёсӣ, дар рушди мана тафаккури мантиқии онҳо нақши хеле калон дорад. Ташаккури зиёд барои суханҳои бисёр ҳам самимӣ. Мо боварӣ дорем, ки ин омадани шумо аввалину охирин нахоҳад буд ва боз дар нашрҳои баъдӣ меояд ва дар ҳамин майдон боз ҳам чунин бозиҳои ҷолибу намуна нишон медиҳед. Бори дигар хуш омадед. Дӯстони азиз, даври сеюми шоу барномаи зеҳнии Мизони хирадро тамошо мекунед. Ҳамин тавр интихоб шуданд Оминабону, ки дар баробари шаш нафар истодагарӣ намуданд ва омаданд то ба ин давр. Ва ёдовар мешавем, дар ин давр агар Оминабону ба чаҳор саволи барномаи мо посухи дуруст пешниҳод гардонанд, дар баробари ба даст овардани диплом, инчунин китоби Уфуқҳои истиқлол, китоби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳамчунин роҳхат мегиранд ба маркази омӯзишии Меҳвар ва дар он ҷо забонҳои хориҷиро ройгон муддати 3 моҳ ва ҳамчунин фанҳои дақиқро аз худ мекунанд ва дар ниҳоят метавонанд ана ҳамин ҷоме, ки бевосита дар кори баланди устоҳои чирадасти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Рухом омода гардидааст, аз они худ бикунанд. Ба Оминабону мо барор мехоҳем ва чаҳор савол пешниҳод мекунем. Агар шумо омода бошед, пас саволҳо пешниҳод мешаванд. Талаб карда шуда, талаб карда шуда, хоста шуда, он чӣ ки кас мехоҳад. Калима аз шаш ҳарф иборат аст. Мақсуд, мувофиқи таб, дилхоҳ, айни муддао, маҷозан маҳбуб, маъшуқ. Номи қаҳрамони маснавии Фитрати Зардузи Самарқандӣ. Дар ихтиёр 10 сония вақт доред. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Чӣ кор мекунем? Вариантҳо, гузинаҳо ҳаст. Мақсуд. Мақсуд мегӯянд. Ин ҷавоб ягона аст? Номи қаҳрамони маснавии Фитрати Зардузи Самарқандӣ низ Мақсуд буд, ҳамин хел? Онро нахондаам. Нахондаанд. Ҷавоби ягона Мақсуд? Бале. Ҳар кӣ бошад толиби меҳраш, бимонад ҳамчу Хизр, зон ки меҳраш лаззат аз матлуби Искандар гирифт, гуфтааст. Ғамгин, андӯҳгин, ҳасратнок. Калима аз шаш ҳарф иборат аст. Даҳшатовар, даҳшатнок, хунхор, паст, хор, ночиз, парешон, бесаранҷом, пажмурда, афсурдаро низ ин калима ифода мекардааст. 10 сония вақт дар ихтиёр доред, то ин ки фикр кунед. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Оминабону, чӣ мегуфтанд ин калимаро? Пажмурда шудааст, афсурда шудааст, беҳол шудааст, чӣ мегӯянд онро? Воҳима. Воҳима, шояд. Воҳима. Воҳима мегӯянд. Ба ин маънӣ Ҳофиз чунин гуфтааст: ҷамоли сурату маънӣ зи амни сиҳати туст, ки зоҳират дижаму ботинат нажанд мабод, гуфтааст. Яъне ботинат андӯҳгин мабод, ҳасратнок мабод, ғамгин мабод. Ин калимаи нажанд будааст. Ҳеҷ гап не. Додархонда, фақиру пойбараҳнаи рӯстоӣ. Калима аз ҳафт ҳарф иборат аст. Лақаби қаҳрамони асосии романи Садриддин Айнӣ «Ёдгор», филми ҳунарие, ки соли 1956 дар кори таҳиягарии Борис Кимёгаров рӯи навор омадааст. Дохунда. Дохунда. Яъне додархондаро боз дохунда мегӯянд? Бале, ба ифтихорашон каф мекунем. Дар ҳақиқатам ин калимаи дохунда буд. Хулқ, ху, хислат. Калима аз чор ҳарф иборат аст. Расм, қоида, таомул, расму таомул. Аз рӯи хулқу хислат омӯхта шудан ба коре, расм шудан, гирифтор шудан ба кореро чӣ мегӯянд? Чанд ҳарф? Калима, гуфтем, аз чор ҳарф иборат аст. Одат. Одат. Ҷавоби ягона одат. Тағйир Не. намедиҳем, мегӯянд. Худи нахлро одат ин асту кор, пас аз 20 сол овард баргубор, гуфтааст Шоҳин. Ба ифтихорашон каф мекунем. Дар ҳақиқатам. Дӯстони иззатманд, чунон ки шоҳид будед, даври сеюми шоу-барномаи интеллектуалии «Мизони хирад» низ бисёр ҷолиб ба анҷом расид ва Оминабону тавонистанд бо донишу маҳорати хеш ба ду саволи барномаи мо, ки на ҳар иштирокчӣ метавонад дар даври ниҳоӣ ба онҳо посух пешниҳод гардонад, ҷавобҳои мушаххасу дақиқ пешниҳод гардониданд. Мо ин ғолибиятро ба Оминабону табрик мекунем. Ташаккури зиёд. Ва аз ҷониби Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба шумо диплом ва ҳамчунин аз ҷониби Муассисаи давлатии телевизиони «Синамо» ба шумо китоби «Уфуқҳои истиқлол», китоби бисёр ҳам дӯстдошта ва фарогири мову шумо аст, китоби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки музаффариятҳои халқи тоҷикро дар роҳи расидан ба истиқлолияти комил дар бар мегирад. Ба шумо бозам ин ғолибиятро табрик мекунем. Оминабону, ҳамин тавр ғолиб шудед, дар баробари шаш нафар истодагарӣ намудед ва акнун омадан то ба ин давр чӣ гуна буд ба фикратон ва бозӣ чӣ гуна шакл гирифт? Чӣ гуна бозӣ буд имрӯз дар миёни мову шумо ва дигар ҳамтоёне, ки бевосита дар барнома албатта иштироки хуб ва ҷолиб доштанд? Албатта, ин барномаро ман бисёр аз оинаи нилгун тамошо мекардам. Бисёр ҳам барномаи ҷолибу диданибоб аст. Суолҳо ҳам бисёр ҷолиб буданд. Ман чун ба суолҳое ки ҷавоб дода натавонистам, кӯшиш мекунам, ки боз аз пайи дарёфти онҳо бикӯшам ва то дар оянда, чун дар ин гуна озмунҳо иштирок кардам, ба ҳамаи саволҳо ҷавоб дода тавонам. Бори дигар ин ғолибиятро ба шумо табрик мекунем ва фикр мекунем, ки боз ҳам дар нашрҳои баъдии барнома меоед ва бо мо ҳамкорӣ мекунед. Ташаккури зиёд. Албатта, ман пеш аз ҳама миннатдории самимонаи худро ба Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоям, ки чун пайваста дастгири мо ҷавонон ҳастанд дар ҳама маврид. Чун имрӯзҳо, чун мо мебинем, озмуни ҷумҳуриявии «Фуруғи субҳи доноӣ», «Тоҷикистон ватани азизи ман», «Илм фуруғи маърифат», ин озмунҳо баргузор шуда истодааст ва дар он метавонанд на танҳо ҷавонон, балки тамоми қишри ҷомеа иштирок варзанд ва маҳорату малакаи худро бисанҷанд. Ва ин ҳама меҳрубониҳои Пешвои миллат ба хотири он аст, ки боз ҳам ба хотири ғанӣ гардонидани фарҳанги миллати мо, барои шиносонидани мо бо тамаддуну таърихи гузаштаи мо, ин як роҳу воситаи бисёр ҳам хубест. Ва ман инчунин миннатдории худро ба кормандони телевизиони Синамо мерасонам, ки чунин озмунҳоро ба мо ҷавонон пешниҳод менамоянд ва мо метавонем дар ин гуна озмунҳо ширкат варзида, сатҳи донишу малакаи худро боз ҳам зиёдтар гардонем. Бисёр суханҳои самимӣ гуфтед ва барои шумо дар оянда фатҳи қуллаҳои баланди эҷодиро таманно мекунем. Ва чун гуфтед, ки дар оянда мехоҳед ба ҳайси наттоқ фаъолият кунед, албатта, кӯшишу заҳмати хешро, боварӣ дорем, дар ин самт равона мекунед ва ба ҳайси яке аз чеҳраҳои бисёр ҳам шинохтаи мо дар телевизиони тоҷик кору фаъолияти намуна мекунед. Бароятон барор мехоҳем. Ва чуноне ки мебинем, боз ҳам ҳамон тӯҳфаҳои мо, яъне роҳхат гирифтан ба маркази омӯзишии Меҳвар ва ҷом, ҳамоно дар барнома боқӣ монд. Ва аз якояки бинандаҳое, ки барномаи моро пайгирӣ мекунанд, мегӯем, ки биёед ба ин барнома ва иштирок биварзед дар қатори чунин ҷавонон ва ана ҳамин ҷоизаҳо, ана ҳамин тӯҳфаҳоро аз они худ бикунед. Ҳамин тавр, дӯстони азиз, мо мерасем ба анҷоми барнома ва чун ҳамеша саволи тамошобинро акнун пешниҳод мекунем. Савол чунин аст: сахт шахшуда калима аз шаш ҳарф иборат аст. Беҳисшавии баъзе аъзои бадан ё тамоми он аз сармо ё ба ягон иллати дигар, хобрафтагии дасту пой, маҷозан одами камҳуши гаранги сусткор. Калима аз шаш ҳарф иборат аст. Нафароне, ки аввалин шуда ҷавоби саволро ба муассисаи давлатии телевизиони Синамо пешниҳод мекунанд, онҳоро тӯҳфа интизор аст. Дар ҳамин ҷо, дӯстони иззатманд, барномаи мо ба поён мерасад. Ба ҳамаи шумо сиҳатмандӣ ва сарбаландии бардавом дар рӯзгор таманно дорем. То дидори нав, хайр.